با عرض سلام دوستان و علاقمندان ورزش و دلباختگان گوشتینی камарбандӣ ё гуштини миллӣ камарбандӣ. Акнун бори аввал аст ки дӯстони азиз мо гузориш хешро аз чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон дар риштаи камарбандӣ аз шаҳри Душанбе манзури шумо мегардонем. Ҳоло паҳлавонон ду паҳлавони вилояти Суғд, яке Оятулло Хоҷаев ки дар инҷо як паҳлу рақибро афтон бо Давлатшех Муродов мубориза мебарад. Ин вазни 57 кило аст дӯстони азиз. нафаре ки аввал даъват карда мешавад бо яктаги сабз даъват мешавад ва нафари дуюм бо яктаги сурх. ҳоло дар инҷо довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ Ҳусниддин Тошмуродов аст ки ин набардро назорат дорад. Оятулло Хоҷаев паҳлавони пироҳани сабз пӯшида аст, бар муқобили Давлатшоҳ Муродов мубориза дорад. боз баъдан ҳоло мубориза дар вазни 57 кило идома дорад. баъдан аз вазни 57 кило баъд аз ин рақобат мо набарди паҳлавонони 62 килоро хоҳем дид. ҳоло ман мехостам дӯстони азиз дар бораи ин риштаи варзиш то ҳоле ки дар инҷо ҳалол паҳлавон Оятулло Хоҷаев ғолибиятро овард. дар инҷо ба даст овард. ҳолати такрор дар инҷо анаминҷо бисёр ҳолати аҷиб буд. Оятулло рақибро ба паҳлу афтод, пушти пои рақиб. Аслан гуштини камарбандӣ дар ду равия иҷро мегардад, яке озод ва дигари классикӣ аст ки ин ҳолати озод аст. дар равия ё ба шакли озод варзишгарон ҳуқуқ доранд ҳар амале ки тариқи пой иҷро шавад бе ягон дудилагӣ қабул шавад. вазни вазн мешавад, вазни 62 кило. дар инҷо паҳлавони пироҳани сабз пӯшида аст Один Аҳмад Зиёев паҳлавони суғдӣ аст. ҳоло рӯйнавор аст. бар муқобили ӯ мебарояд Сарвар Абдушукуров. дар риштаи камарбандӣ аксаран паҳлавонони шаҳри Душанбе шояд бори аввал ҳам гуштин гиранд, каме аз қоидаҳои ин риштаи варзиш шояд огоҳ набошанд. ба ҳар ҳол паҳлавонони вилояти Суғд, махсусан шаҳри Хуҷанд, паҳлавонони ноҳияи Ҷабор Расулов бисёр ҳам ҳунари хуб нишон медиҳанд. ҳоло набард дар вазни 62 кило оғоз шуд. бубинед паҳлавони суғдӣ рақибро паҳлу барои гуштин нагирифтан ҳамчунин танбеҳ ҳам аст ки дар инҷо барои паҳлавонон нишон медиҳанд. ҳоло дар инҷо Один Аҳмад Зиёев хуб гуштин мегирад. бубинед ҳоло дар ҳол ҳарду камари якдигарро доштанд ва боз дубора Один Аҳмад рақибро мехоҳад ба канор афтонад паҳлу ва инҷо ҳисоб намешавад. дуюми танбеҳ аст барои Сарвар Абдушукуров паҳлавони шаҳри Душанбе. ҳоло барои Сарвар аз канор маслиҳат дода мешавад кадом шакли дурустро истифода бурдан, чунки паҳлавонони вилояти Суғд дар риштаи камарбандӣ хеле ҳам фаъол ва хеле ҳам ҳунари зебо ҳам нишон медиҳанд. аслан чун дар бораи риштаи камарбандӣ як паҳлуи дигар, ин ду паҳлу дар инҷо яке аз ҳалол паҳлу ҳалолро ташкил медиҳад, чун гуштини миллӣ тоҷикӣ албатта гуштингирӣ. Зиёев дар инҷо пирӯз шуд ва ба қисматҳои минбаъда роҳ ёфт. акнун ҷуфти навбатӣ даъват карда мешавад дӯстони азиз. Хуршед Шоҳ Каримзода паҳлавони суғдӣ, то ҳоле ки ҳолати такрорро мо дар инҷо бубинем чӣ гуна зебо Зиёев Один Аҳмад рақибро паҳлу меафтонад. Сомон Аламов аз сулолаи Аламовҳо аст.
акнун ҷуфти навбатӣ Сомон Аламов яке аз паҳлавонони номдори гӯштини миллии тоҷикӣ гӯштингирӣ сулолаи Аламовҳо аст аз шаҳри Ваҳдат ва бар муқобили ӯ паҳлавони суғдӣ Каримзода Хуршедшоҳ Каримзода бо либосҳои сабз ва рақиб Аламов бошад бо дар ин ҷо як ҳаракат аз ҷониби паҳлавони вилояти суғдӣ сабз Каримзода Хуршед Сомон Аламов ҳоло қадар шояд қоидаҳои риштаи камарбандиро хуб надорад, аз ин хотир каме дар муқобили рақиб бубинед ҳаракатҳои ҷонибро анҷом дода намешавад. Паҳлавони пироҳани сурх пӯшида танбеҳи дуюмро аз ҷониби довари марказ барои нишон медиҳанд. ба ҳар ҳол қоидаҳои риштаи камарбандиро он қадар хуб намедонанд, аз ин хотир баъзе вақт дастро раҳо мекунанд. аллакай довари марказ ба он муроҷиат кард. Дастро раҳо кардан ин маънои танбеҳро дорад. Сомон Аламов дар риштаи камарбандӣ ҳанӯз ҳам рақибро доштааст ва Хуршедшоҳ Каримзода аллакай мактаби хуби гӯштини камарбандиро аз худ медонад ва ҳардам ҳаракатҳои ҷазоб мекунад. ҳатто бо дар гӯштини ҷудо дар гранд-сламҳо, дар гран-приҳо барои Каримзода дар ин ҷо ғолиб баромад ба хотири надонистани қоидаҳо. дар ин ҷо Сомон Аламов аз майдон берун меравад. Сомон Сайфуллоев паҳлавони суғдӣ бо Мақсуд Кӯканшоев паҳлавони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон даъват мешаванд. ҳоло як бори дигар муаррифӣ мекунам. Сомон Сайфуллоев аст, ин паҳлавони суғдӣ аст. Мақсуд Кӯканшоев бошад вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон. аллакай ҳоло ҳарду камар якдигарро доштанд. дар ин ҷо паҳлавони камарбанди сабз, камарбанд аслан сурх аст, яктаги сабз. Сомон Сайфуллоев канор меравад. Мақсуд Кӯканшоев паҳлавони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон акнун баъд аз дидани чанд рақобати пешина аллакай каме ҳолатҳои хубро пайдо кардани аст. хуб болотар қайд кардем соли 2017 дар бозиҳои осиёи Ашқобод таҳти роҳбари Шоҳин Гулов, директори мактаби варзишӣ Зарафшон, паҳлавонони тоҷик ҳама ба қисмати финал баромад. ҳатто дар қисмати финале ҳам ғолиб буданд. аммо дар ин ҷо паҳлавони суғдӣ як Сомон Сайфуллоев имтиёзро пайдо кардааст. Мақсуд Кӯканшоев ҳоло барои вайрон кардани қоидаи гӯштини камарбандӣ як танбеҳ аз ҷониби довари марказ нишон дода шуд. мубориза идома дорад. истед дар ин ҷо ибораҳои тоҷикӣ истифода мешавад. аз ин хотир бояд онҳо дар ин ҷо баҳс миёни доварон аст. ҳоло акнун довари марказ ба хулосаи аниқ меояд. дубора довари марказ хардро бо камар ба камар медиҳад. паҳлавони суғдӣ мехоҳад ки рақибро паҳлу афтона. дар ин ҷо Сомон Сайфуллоев, Мақсуд Кӯканшоев. ҳоло аз ин ҳолат худро канор бурдани аст. дубора дар ин ҷо Сомон ҳаракат дорад.
пироҳани сабз дорад намояндаи вилояти суғд. ҳоло акнун мақсуд кӯканшоев ҳам ҳаракатҳояш барои ба мақсад расидан аллакай имтиёз пайдо кард. аввалин намояндааст ки дар муқобили паҳлавонони вилояти суғд як имтиёз пайдо мекунад. ин мақсуд кӯканшоев аст. довари марказ назорат дорад ҳаракатҳои ҳарду ҷониб. бубинед дар инҷо аҷаб партофте буд. ҳоло довари марказ хулосаи худро ҳалол мебарорад ва Сомон Сайфуллоев дар инҷо пирӯз мешавад. паҳлӯ бале ҳалолро боз пас гирифтанд ва паҳлӯ доданд барое ки як паҳлӯ ду паҳлӯи пештара дошта шояд ба ҳалол мубодал мешавад. инҷо ҳолати такрор усули зебои дар иҷрои Сомон Сайфуллоевро мо дидем. ҳоло ҷуфтро ҳоло Суфиев Абдунаим паҳлавони суғдӣ аст дар вазни 62 кило бар муқобили Абубакр Неъмонов мубориза дорад. паҳлавони шаҳри Душанбе. Абунаим паҳлавони суғдӣ аз канори сабз ва Абубакр Неъмонов бошад паҳлавони шаҳри Душанбе аз канори сурх. даст ба камари якдигар доштанд. камар доштан аллакай як хислати мардонагӣ аст ва афтодани рақиб ин имтиёзи бештар медиҳад. маълум аст ки Абубакр Неъмонов низ дар намуди камарбандӣ каме таҷрибаи хуби Гуштин доштааст ки дар муқобили паҳлавонони суғдӣ мубориза дорад. махсусан Абунаим Суфиев дар мусобиқоти имрӯза паҳлавонони номдор ҳузур доранд. махсусан бародарон Чахонгир ва Хуршед Мачидов бояд гӯштин гиранд. яке аз паҳлавони номдоре ки унвони қаҳрамони ҷаҳонро ба даст овардааст. Маҳмад Миров миёни паҳлавонони ҷамъи аҷаб зебо паҳлавон Абунаим Суфиев рақибро ба тахта пушт афтонд. ҳоло довар Абунаим ғолибиятро ба даст овард. омода мешаванд Зиёв Один Аҳмад бар муқобили Бобур Муддоев. ҳоло ҳолати такрорро мебинем чӣ гуна зебо буд. хеле олӣ кор кард паҳлавони суғдӣ. махсусан Абунаим Суфиев бениҳоят ҳолати зеборо пайдо кард ва рақибро афтонд. ҳоло ду паҳлавони таҷрибадор миёни ҳам рақобат мекунанд. махсусан Один Аҳмад Зиёев паҳлавонест ки дидори аввали хешро бо Сарвар Абдушукуров ва пирӯзи ҷамбоз ва Бобур Муллоев паҳлавони канори сурх аст. бубинед дар инҷо хеле ҳарду паҳлавон муборизаро хуб карданд.
один аҳмад бо бобур дар даври аввал озод буд, канори сурх. акнун бубине хеле олӣ. Ин аллакай дуюмин рақиб аст ки один аҳмад зиёев ба тахта пушт меафтонад. дигар ҳоҷат барои ба фикрам шарҳ нест. ҳалол мо хаёл кардем ки паҳлавонони суғдӣ фақат паҳлавонони шаҳри душанберо ба тахта пушт бо чунин шакл мезананд, аммо маълум мешавад ки миёни ҳам чунин усулҳои зеборо ҳам нишон медиҳанд. хуршедшоҳ каримзода хуршедшоҳ каримзода паҳлавони суғд пираҳони сабзбадаст дар бадан дорад. абдуваҳоб мансуров бошад паҳлавони фарин ҳалол. ана ин хуршедшоҳ каримзода буд ки рақибро дар муддати кӯтоҳтарин каримзода бо зиёев гуштини хуб хоҳад гирифт. онҳо ба қисмати нима ниҳоӣ рафтанд. ҳоло дубора аз ин усули зебо дидан мекунем. бибинед, аҷаб партофти зебое буд. кас аз диданаш ҳаловат мебарад. ҳудуди чанд сония буд ва ин корро каримзода хуршедшоҳ паҳл иҷро кард. сомон дар ин ҷо берақобат ба хотире ки даст кашидани рақибаш голи бе. дар ин ҷо хуршед Мачидов паҳлавони номдори ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар вазни 100 кило гуштин мегирад. ҳоло лаҳзаи рӯи навор буд бо мураббияш. моро дар як ҷояги бо мураббияш дидем. оҳо эмомризо ҳузур дорад дар ин ҷо паҳлавони номдори конигур Чахонгир Мачидов дар паҳлӯи эмомризо аст. паҳлавонони номдор аст. ташаккур ба коргардон фирӯз бахтибеков дар ин ҷо дарҳол паҳлавононро пайдо мекунад. абдунаим суфиёв паҳлавони яктаги сабз ба пар карда паҳлавони суғдӣ аст бар муқобили тақдир сайнабиёв. ҳоло тақдири сайнабиёв агар баландӣ кунад шояд бар муқобили рақиб мубориза барад. пас вагарна бар муқобили паҳлавонони суғдӣ мубориза бурдан дар риштаи камарбандӣ. ном тақдир аммо маҳорат бе тақдир будааст. хуб, ин бохт аст барои тақдир ва барои абдунаим суфиёв лаҳзаи хеле ҳам кӯтоҳтарин. дубора паҳлӯ. ҳоло акнун мебинем тақдирро боз имконият доданд. абунаим суфиёв паҳлавони пироҳани сабз пӯшида. ҳоло дубора ин паҳлавонон бо ҳам васл мешаванд. абунаим дубора рақибро паҳлӯ меафтонад. ду паҳлӯ ба ҳалол мубаддал шуд. ҳамин тариқ абунаим доварон маълум аст ки бо як омодагии баланд дар ин ҷо ҳузур доранд. ҳоло акнун маърифӣ мешавад. шерали холиқов фери
мелибойзода фирӯз аз шаҳри душанбе аст. як таги сурх ба бар кардааст. ҳоло акнун шералӣ холиқов, фирӯз аз канори сурх аст. уфтаки довар шералӣ камарбанди рақибро хуб мустаҳкам доштааст. ҳарду ҳам набардро оғоз карданд. вазни 68 кило. мелибойзода фирӯз дур меравад. шералӣ холиқов бошад. ҳоло канори ӯ аст. ҳанӯз ягон ҳолати ҳаракатҳои ҷазоб аз ҷониби ин ҷуфт ба чашм нарасидааст. ҳоло ҳеҷ амале аз ҷониби ин ҷуфт иҷро нагардидааст. мелибойзода аллакай дарк кардааст ки дар муқобили рақиб қавӣ истодан кори осон аст. миёнбанди якдигар доштанд. бубинед дар инҷо ҳатто фирӯз ҳам ҳуҷум мекард ва шералӣ холиқов дарҳол бар муқобили усулию аксулъамалро истифода бурд. ҳоло аввалин огоҳӣ барои фирӯз. мелибойзода довар расман ибораи гиредро садо кард. акнун ҳаракатҳои ҳарду ҷониб оғоз шудааст. аввалин паҳлавони шаҳри душанбе фирӯз мелибойзода аст ки бар муқобили рақиби суғдиаш ин қадар дуру дароз гуштин мегирад. дигар ҳама дар чанд сония ҳудуди 1 дақиқа бохтанд. маълум аст ки фирӯз дар риштаи камарбандӣ маълумот дорад ва аллакай гуштин ҳам гирифтааст. доюмин огоҳӣ барои шералӣ холиқов. кор дар замин аст. фикр мекунам фирӯз мелибойзода нест аз мактаби риштаи камарбандӣ вилояти суғд ба шаҳри душанбе омадааст. ҳаракатҳои ҳарду паҳлавон ҳанӯз натиҷа надодааст. аввалин дидорест ки ин қадар дуру дароз идома мекунад. вақт рафта истодааст. дар риштаи камарбандӣ хуршед шарипов аз ҷумҳурии Тоҷикистон дар рӯзи таҷлили парчами ҷумҳурии Тоҷикистон унвони қаҳрамони ҷаҳонро ба даст овардааст ки махсусан дар ҳамун таҷлили парчами вақте ки дар кишвар таҷлил карда мешавад, хуршед Мачидов ҳам қаҳрамони худ ва ҳам
روزی پرچم رو جشن میگیرد. یعنی دو جشن خیلی هم عالی. خورشید شریپوف رو با حیث سرداور در اینجا حضور دارد. پهلوانان 68 کیلو گوشتین رو ادامه میدهند. شیرعلی خالقов عملی رو انجام داده نتوانسته است. فیروز ملی بویزاده نیست. یک حرکت میشود اما بازپس آنها می ایستند. آگاهی این اولین فیروز اولین نماینده شهر دوشنبه است که در اینجا همچون غالب اعلان میگردد. میشد است کو اکنون پهلوان نامدار گوشتنی ملی، گوشتنی جدا، گوشتنی کمربندی باقی ولی محمد پهلوان است که در گوشتنی جدا در چمپیونات جمهوری تاجیکستان هنر زیبا نشان داده بود. بر مقابل حاجیف رضاودین میبراید. پهلوان سوختی است. دو پهلوان ولایت سوخت بر مقابل یکدیگر گوشتین گرفتن را آغاز کردند. باقی ولی محمد پیراهن سبز بر کرده است. رقیب باشد با پیراهن سرخ. تمامی معلوماتی که درباره رشته کمربندی است انقره ما در دست داریم، مخصوصا از هنر نو تکرار پهلوانان توجیک سال 2017 در بازی‌های آسیایی اشخابات تحت رهبری شاهین گلوف پهلوانان توجیک تمام رقیبان رو مغلوب کردن، حتی پهلوانان میزبان. باقی اما یک پهلو بنابرد این بعدا به فکرم باقی میماند هنرش. ولی محمد رضاودین حاجیف حالا نبرد دیگر ببینید. حالا نوبت دیگر اکنون حاجیف میخواهد کرد سمت دیگر حرکت کند. یک حالتی رضاودین حاجیف باقی ولی محمد اکنون علاقه حس کرد که با رضاودین باید احتیاط کارانه گوشتین گیرد. علاقه پهلوانان سوختی خود یک دیگر با خبر هستند و پهلو دو پهلو برای باقی حلال. باقی ولی محمد می رود به قسمت نوبتی. پردوای مصطفی قلوف پهلوان است که پیراهن سبز به بر کرده است. در دور اول در مهلت کوتاه‌تری رقیب را شکست داد و حالا بر مقابل داوودشاه قابل زاده میبراید. پهلوان سوختی است. هر دو پهلوان از ولایت سوخت میباشند. یعنی هر دو پهلوان در گوشتینی کمربندی خوب تربیت یافتند. آنها یکدیگر را خوب میدانند.
акнун довар садо кард ба ибораи гирет пардабой бисёр моҳирона худ як паҳлу меафтад. Офарин ба Довуд Шоҳ Қобилзода. Як паҳлу Қобилзодаро қобилияти баландашро ба пеш мебарад. Дубора пардабой Довуд Шоҳ Қобилзода аллакай дар кардааст ӯро. бисёр амалии некро анҷом бубинед. дубора ардо паҳлавон дар инҷо боз як паҳлуи дигар Довуд Шоҳ. офарин Довуд Шоҳ Қобилзода. Қобилзода қобилияти накӯи гуштингирии камарбандиро доштааст. Пардабоев ки дар дидори аввал хеле хуб дурахшид, дуюм давра он қадар бар муқобили рақиб онаро нишон додааст. фирӯзҷон Зиёев паҳлавони суғдӣ аст аз канори сабз. Иномуддин Самадов пироҳани сурх ба бар дарояд. вазн 68 кило аст. ҳаракатҳои паҳлавонони вазни 68 кило идома дорад. дар инҷо бубинед хеле фирӯзҷон мехоҳад ки рақибро самти дигар ҳаво диҳад. рақиб Самадов Иномуддин аз ин кор худро канор намебарад. дубора онҳо бо ҳам камари якдигарро медоранд. фирӯзҷон Зиёев рақибро бубинед барои қафо пардофтан ва ин паҳлу ҳалол ҳисоб мешавад. сабз фирӯзҷон Зиёев. ҳоло ҳайати доварони ваз мешавад. ҳолати такрор тамошо мекунем ва вазнро иваз мекунем. 75 кило. акнун ҷуфти аввали 75 килоро мебинем. соҳибҷон Назаров паҳлавони шаҳри Душанбе бар муқобили ҳоҷи Акбар Мустафақулов. ду паҳлавон, яке шаҳри Душанбе ва дигаре вилояти Суғдро маърифӣ мекунад. соҳибҷон Назаров паҳлавони пироҳани сабз пӯшида шаҳри Душанбе аст ва ҳоҷи Акбар Мустафақулов паҳлавони вилояти Суғд дар вазни 75 кило Гуштин мегиранд. ҳоло барои соҳибҷон Назаров шакли дурусти камарбандӣ ана ин Фурқаҷон Қаландаров барои дар инҷо нишон медиҳанд чӣ гуна шакли дурусти камарбандро бастан ва ҳолати баромадан ба гуштин гирифтан. ҳоло бубинед акнун ҳоҷи Акбар Мустафақулов камари рақибро хуб дошт. соҳибҷон Назаров бо кӯмаки довар ҳарду ҳам камарбанди якдигарро доштанд. ҳаракат аз ҳарду ҷониб оғоз мешавад. дар инҷо ҳоҷи Акбар мехоҳад ки рақибро шабти дигар наметавонад. соҳиб як ҳаракат аз ҷониби соҳибҷон Назаров паҳлу ҳисоб мешавад. аллакай паҳлавонони шаҳри Душанбе бар муқобили паҳлавонони вилояти Суғд усулҳои накӯро ба кор мебаранд. ин аллакай муждаи накӯ аст ки дар риштаи камарбандӣ
ҳаракатҳои паҳлавонони шаҳри душанбе хуб мешаванд. дубора дар ин ҷо акнун ҳоҷи акбар. ҳоҷи акбар баъдан барои ҳоҷи акбар Мустафо Қулов. Иззат Худоев соҳибҷон Назаровро садо мекунад шогирдашро. аммо худ меафтад ин ҷо як паҳлуи дигар ба суди ҳоҷи акбар Мустафо Қулов ҳадя мекунанд. соҳибҷон Назаров аз ҷониби мураббияш Иззат Худоев маслиҳат дода мешавад. як навбати дигар ҳарду паҳлавон ҳаракат доранд аз ҳарду ҷониб. соҳибҷон то ҷои як баданро соҳиб шуд, аммо ҳоҷи акбар Мустафо Қулов баъдан ҳаракатҳояш ҷаззобтар шуд. ҳоло як навбати дигар пой андохтан, аммо муҳим камарбанд аст дар ин ҷо. ба ҳарду паҳлавон танбеҳ, ҳам барои соҳибҷон, ҳам барои ҳоҷи акбар. бубинед дар ин ҷо хеле олӣ, як ҳоҷи акбар ду паҳлуро насиб мешавад ва ду паҳлу ҳамин тариқ ба ҳалол мубодар мешавад. паҳлавони вилояти Суғд ҳоҷи акбар Мустафо Қулов ғолибиятро ба даст овард. фаридун миршарипов паҳлавони пироҳани сабз ба бар карда бо Шаҳбоз Ориф ҷонзода паҳлавони суғдӣ гуштин мегиранд дар вазни 75 кило. Шаҳбоз Ориф ҷонзода паҳлавони суғдӣ аст. Фаридун миршарипов паҳлавонест ки таҳти роҳбарии Иззат Худоев дар гуштин. ана акнун бубинед як партов аз ҷониби паҳлавони суғдӣ буд. Шаҳбоз маълум аст ки мактаби хуби гӯштини миллӣ камарбандиро гузаштааст, аммо Фаридун Миршарипов як навбат дигар Шаҳбоз, як бадан, ду бадан ҳамин тариқ Шаҳбоз Ориф ҷонзода як бадан дорад. нақши дастон дар гуштини камарбанди хеле калон аст. ин дуюмин паҳлу аст ва фикр мекунам ҳалол аст.
акнун ҳамин тариқ шаҳбоз ориф ҷонзо пеш аз оне ки баромади ҷуфти навро бубинем, ҳоло назар меафканем ба ҳолатҳои такрор. яке аз паҳлавонони хуб мирзо ҷамил рамазгонов гуштин хоҳад гирифт дар риштаи камарбандӣ бо саидбек ҷоробов, паҳлавони сухт. ҳоло акнун инҷо ҳафиззода имронро мебинем бо ҳотанбекзода сарвар вилояти сухт гуштин мегирад. дар бораи ҳотанбекзода сарвар паҳлавони хуби гуштини ҷудо ҳам маҳсуб мешавад, аммо ҳафиззода имрон бошад паҳлавони шаҳри душанбе аст. аллакай сарвар ҳотанбекзода паҳлавонест ки дар вилояти сух махсусан аз деҳаи зарафшони ноҳияи ҷабор расулов дар гуштинҳо ҳунари худро нишон медиҳад. ӯ паҳлавони хеле чусту чолок аст, дастовардҳои ҷумҳуриявӣ дорад. инҷо як ҳаракат ҷолиб бадан барои рақиб. танбеҳ ҳоло барои сарвар ҳотанбекзода доданд ва имрон ҳафиззода бошад як баданро соҳиб шуд. сарвар гуштини хуб нагирифта истодааст. ҳоло сарваре ки гуштинаш бисёр ғолиб буд. акнун сарвар ҳаракати хуб анҷом дод, як паҳлу нишон дод дастовари марказ, аммо фикр мекунам ин ҳалол буд ё паҳлу. дар маркази майдон гуштин гирифтан барои онҳо адвист. фақат камар якдигарро дошта истоданд. дар ҷо ҳарду паҳлавон ба самти якдигар ҳаракатҳои ҷолиб ва ҷаззобро мекунанд, чи имрон, чи сарвар ҳотанбекзода. имрон хост ки рақибро афтурад, аммо худ мубталои усули худ шуд. як бадан барои сарвар ҳотанбекзода. усулро бекор карданд. имрон, сарвар, ҳаракатҳои ҷолиб аз ҳарду ҷониб. имрон ҳафиззода аллакай муқобили рақиб хуб истодааст. ин паҳлавонони 75 кило дуру дароз гуштин мегиранд.
сарвар таваққуф мекунад, фосила дур меравад. нақши пой дар риштаи камарбандӣ низ хеле калон аст. ҳала дуру дароз истодан довар фикри худро барорад. дамбе барои сарвар. сарвар хотам бигзода. баракс. дар ҳолати як маротибаи дигар танбеҳ нишон додам, пас тарки майдон мекунад. имрон ҳафиззода. балова ҳалол аст. офарин. сарвар ҳотамбекзода. акнун сарвар ба қавли дигар сарварӣ кард миёни дар дидори бо рақиби шаҳри душанбеаш. мирзо ҷамил рамазон. акнун дӯстони азиз, саидбек ҷорубов паҳлавони вилояти мухтори Гӯштини Бадахшон бо мирзо ҷамил рамазонов гӯштин мегирад. паҳлавони вилояти Хатлон мирзо ҷамил рамазонов паҳлавонест ки дар гӯштини миллии тоҷикӣ, дар гӯштини самбо, дар гӯштини ҷудо пайваста дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ гӯштин мегирад. ҳамчунин дар намуди гӯштини самбо ӯ ҷоизадори чемпионати осиёст. унвони қаҳрамони осиёро дорад дар намуди гӯштини самбо. дар гӯштини ҷудо дар гран-при офарин ҳалол. мирзо ҷамил рамазонов. мирзо ҷамил паҳлавони хуб аст. ҳолати такрорро мебинем. бубинед чӣ гуна мирзо ҷамил рамазонов рақибро ба тахта пушт. акнун дар ин ҷо ҷуфт иваз шуд. ҳоҷи акбар мустафоқов. масъули аҳмадзод бар муқобили ӯ мебарояд. ҳоло ду паҳлавоне ки ҳарду ҳам дар гӯштин хуб машқварзӣ кардан, махсусан ҳоҷи акбар мустафоқулов паҳлавони яктак сабз ба бар карда. масъуди аҳмадзод дар вазни 75 кило бори аввал мебарояд. даври аввал озод буд.
حاجی اکبر مصطفی قلوب مبارزه دارد. حرکتی هر دو پهلوان. احمدزاد مسعود کنار رفته است. اگر رفتو جریان رقابت تیزتون نشود پس داوری مرکز مجبور میشود که برای هر دو پهلوان آگاهی نشان دهد. حتی فرقت قلندرف داوری مرکزی حالا طریق دست هم اشاره دارد که فعال باشید، هم برای حاجی اکبر هم برای احمدزاد. این حلال یا پهلو. دوباره اکنون حاجی اکبر مصطفی قلوب برای پیدا کردن کمربند میانی او را خوب داشته است. احمدزاد مسعود علاقه خطر را احساس کرد، شاید برای گوشتین گرفتن کمی خود را کنار آورد. این لابد نشد. حاجی اکبر هرچند خوب رقیب رو از زمین برداشت، اما نتیجه نشده است. دوباره آنها اینجا عملی رو انجام ندادند. نه، بیکار کرده شد. فرقت قلندرف در نمود کمربندی دو شکلی گوشتین گرفتن است، هم آزاد است هم کلاسیکی. فرقیت کلاسیکی از آزاد در آن است که در رشته آزاد میتواند که اصول های پای رو به کار بریم، اما در نمود کلاسیکی پای به کار بردن غیر قاعده است. حاجی اکبر مصطفی قلوب خوبتر و قویتر کمر رقیب را داشته است. حالا دوباره این پهلوانان هر دو هم تلاش دارند. ببینید خیلی حلال. اینجا مسعود احمدزاد اکنون پیروز شد. اقبالجو مچیدوف پهلوان سعودی است. بختاور شریپوف باشد از کنار سرخ پهلوان شهر دوشنبه است.
иқболшо Мачидов пироҳани сабз дорад ва бахтовар Шарипов бошад, пироҳани сурх Гуштин мегирад. Фурқат Қаландаров гиред гуфт. Алло, иқболшо агар рафту иқболаш баландӣ кунад, рақибро паҳлӯ афтоданаш аз эҳтимол дур набуд. Бахт як навбати дигар ин ҳалол аст. Офарин. акнун дидед бахтовар Шарипов моҳирона корро иҷро кард. шаҳри Душанбе анакнун мақсади баргузории мусобиқот низ ҳамин аст ки бояд ин намуди варзишро рушд диҳанд. ҳолати такрорро бубинед. Шарипов чӣ гуна моҳирона рақибро меафтонад. ҳоло як лаҳза инҷо яке аз доварони дараҷаи байналмилалӣ Додобоев муаррифӣ карданд. яке аз доварони дараҷаи байналмилалӣ ки умри пурбаракати хешро барои доварӣ гузарондааст. Додобоев ба ҳайси довари марказ. Шаҳбоз Орифҷонзода паҳлавонест ки дидори аввали худро бар муқобили Фаридун Миршарипов бо пирӯзӣ ҷанбаст кард. ҳоло бошад бар муқобили Сайфиддин Бой Мирзоев мебарояд. Сайфиддин Бой Мирзоев паҳлавони шаҳри Душанбе аст. аз канори сурх ё пироҳани сурх ба бар кардааст. Шаҳбоз Орифҷонзода бошад паҳлавони вилояти Суғд. мубориза дар вазни 75 кило. бибинед дар инҷо Сайфиддин ҳаракат мекард ки рақибро афтонад, аммо худ паҳлӯ меафтад. баъдан барои паҳлавони пироҳани сурх Сайфиддин дубора дар инҷо барои Сайфиддин Бой Мирзоев. Шаҳбоз ҳоло акнун Гуштин гирифтанро ҳамоно идома медиҳанд. кор ҳаракатҳои ҳардуҷо бубинед. дар инҷо Шаҳбоз акнун рақибро ба тахта пушт меафтонад. офарин. Шаҳбоз Орифҷонзода як муддати кӯтоҳ бисёр чусту чолокона Шаҳбоз Орифҷонзода рақибро афтонд. ҳолати такрорро мебинем. чӣ гуна ин қаблан буд. ҳоло асаба муҳим анамин ҷо аст ки рақибро ҳоло акнун Қурбонали Бозоровро мебинем бо паҳлавони суғдӣ Некрус Саидиён чӣ гуна Гуштин мегирад. Бозоров Некрус Саидиён
قربانالی کمربندی رقیب را خوب داشته است. دادابویف داوری درجه بین المللی آنها را نظارت میبرد و شکل درستی کمر داشتن را برای آنها میفهماند. گرید صدا کرده شد. نکروس رقیب را با تخت پوش میخواند. قربانالی بازاروف اونو بار اول قربانالی بازاروف در این نمود گوشتین هنرش را نشان داد و معلوم است که در رشته کمربندی حالت تکرار رو ببینیم. اکنون محمد رحیم سرخانوف پهلوان شهر دوشنبه با فریدون قربانوف گوشتین گرفتن را آغاز میکند. دادابویف داوری درجه بین المللی محمد رحیم سرخانوف پهلوان نامدار گوشتینی جدا گوشتینی ملی است. جایزه‌دار و غالب مسابقات جمهوریوی است. یک حرکت از جانب فریدون قربانوف بود. داوری مرکز این را رد میکند، میگوید در اینجا هیچ عمل اجرا نشده است. محمد رحیم سرخانوف قدی بلند دارد، دستان دراز خوبتر دارد برای گوشتین گرفتن. باید ببینید این نوبت خیلی عالی. یک پهلو فریدون قربانوف دوباره اکنون فریدون قربانوف علاکی محمد رحیم سرخانوف را آموخته است. هر دو برای انجام دادن اولین اگر رفت در حالت نزدیکتر فاصله نزدیک گوشتین گرفتن برای پهلوانان شهر دوشنبه خطر است، چون که دوباره پهلو نشان دادن برای محمد رحیم سرخانوف. داور مرا حالا هر دو یک پهلوی دارند. دادابویف داور درجه بین المللی در آنجا عمل را به نظر بگیرد. ببینید حالت کمربندی یک زودتر می رود. محمد رحیم نه، داور نشان میگوید که نه، هنوز عمل اینجا انجام داده نشده است. فریدون قربانوف یک مراتب دیگر حرکت و بالاخره محمد رحیم سرخانوف
کمی در کم میشود که پهلوانان شهر دوشنبه بر مقابل رقیبان سعودیشان دست بالا شوند. ببینید محمد رحیم چگونه عمل رو انجام داد. این اولین پهلو از جانب نماینده ولایت سوق بود. بعداً محمد رحیم سرخانوف بدن را صاحب شد. بالاخره باز دومین بدن را هم از آن خود کرد. همین طریق با دو پهلو غالب بود. اهل دین دولت فکنون بر مقابل فرقت بالتایف گوشتین. دو پهلوان شهر دوشنبه میان هم گوشتین میگیرند. اهل دین دولتوف پهلوانی پیراهن سبز پوشیده بر مقابل فرقت بالتایف. اهل دین دولتوف حالا فاصله را نزدیکتر میآورد. فرقت بالتایف از او کنار میرود. حرکت های جانب از هر دو جانب می شود. داور مرکز نشان میدهد که هیچ عمل اینجا انجام داده نشده است. هنوز هم برای اهل دین دولتوف میسر نشد. دو پهلوان شهر دوشنبه از اصول های گوشتینی کمربندی و قدر واقف نیستند. برای اشاره کردن تو که گوشتین گرفتن باز دوباره مان میکند. معلوم است که حالا گوشتینی کمربندی برای پهلوانان شهر دوشنبه کمی وقت لازم است که تو را اونقی این رشته ورزش را آموزند. اهل دین دولتوف فرقت بالتایف یک نوبتیگه حرکت و پهلو یا بدن برای فرقت بالتایف میدهند. برای اهل دین دولتوف تنبیه میدهند برای گوشتی نگرفتنش. حالا باز یک نوبت دیگر وقت رو به نظر میگیره در اینجا. یک نوبت دیگر فرقت بالتایف پهلو و حلال.
حالا اکنون دوستان عزیز چون درباره کمربندی گفتیم، کمربندی یکی از نوهای قدیمه به حساب می رود و باید تذکر داد که در این رشته ورزش مخصوصا پهلوانان ولایت سو خیلی هم نامدار و شهرت دارند. فرقت مولتاев حالا در اینجا پیروزی را به دست آورد و با دوره های منبعد راه افتاد را برای دوباره دیدن از پرتافت های زیبای فرقت ما اینجا با لحظه های جالب و جذاب این رقابت نظر می‌افکنیم. چون از رشته کمربندی گفتیم باید تذکر داد که این رشته ورزش مخصوصا در منطقه ناحیه جبار رسولов دهه زرافشان رشد و رونق کرده است و پهلوانان این منطقه در مسابقه های قطعی جهانی برآمد کرده بارها شرف کشور ما را بلند برداشتند. من جمله خورشید شریپوف یکی از جهان پهلوانان است که محض در روز پرچم کشور عنوان قهرمان جهان را به دست آورده است. همچنین برادران در اینجا گلوفا در رشته کمربندی هم دلاور و هم شاهین گلوف پهلوانان نامدار این منطقه به حساب می‌روند که بارها در مقیاس جهان شهرت و شأن و شرف تاجیکستان را بلند برداشتند. و حالا جفت دیگر است اینجا احمدزاد مسعود احمدزاد پیراهن سبز به بر کرده است، در وزن 75 کیلو با سرور حاتمبکزاده مبارزه دارد. سرور حاتمبکزاده پهلوان پیراهن سرخ است و مسعود احمدزاد باشد با پیراهن سبز گوشتین میگیرد. اصلا پهلوانان در رشته کمربندی یک جفت میبرند و یکی پیراهن سبز و دیگری سرخ به بر میکند. حالا در اینجا پهلوان پیراهن سرخ پوشیده سرور حاتمبکزاده یک عملی نیکی را انجام داد. این پهلوان است از جایی که ما ابراز کردیم از مکان پهلوان پرور رشته کمربندی ناحیه جبار رسولov دهه زرافشان محسوب میشود و اکثرا پهلوانان این منطقه خیلی شهرت و نفوذ دارند در رشته کمربندی. رشته کمربندی نیز یکی از پایه های اساسی گوشتین محسوب می شود و آن نفری که در رشته کمربندی هنری والا دارد اکثرا پهلوانان گرجی در مسابقه های مختلف گوشتین جدا برآمد می کنند و بیشتر از اسلوب های رشته کمربندی کار می برند که این عمل به آنها بارها نتیجه های بلند را هم نشان داده است. یعنی تکیه به اصول های رشته کمربندی پهلوان را موفق می گرداند مخصوصا در نمود المپیک گوشتین جدا. به این خاطر من برای پهلوانان تاجیک مصلحت می‌دانم که رشته کمربندی را نیز آموزند، چون که این نوع ورزش در عمل انجام دادن عمل‌های گوشتین جدا نیز با کار می‌روند. یعنی مجموعی رشته‌های ورزش در مختلف نمودها کمک رسان است مخصوصا رشته کمربندی. خدا سرور دوباره برای پیگیری کردن از هنر رقیب او کوشش دارد و حالا برای امتیاز پیدا کردن داور مرکز نیست منتظر است. در اینجا طریق دست اشاره میکند که کار زیادتر شد برای هر دو آگاهی. حالا اشاره به سر داور میکند در حالتی اگر توقف باشد پس مجبور میگردد داور مرکز که برای هر دو پهلوان آگاهی نشان دهد. آگاهی کم فعالی این دو پهلوان را نشان میدهد. مسعود احمدزاد حالا راهی کمی مسعود فاصله دورتر دارد. در اینجا چند نوبت سرور حاتمبکزاده ببینید در اینجا اکنون نه در اینجا داور مرکز نشان میدهد هیچ عملی انجام نشده است، اما داوران کناری برای مسعود احمدزاد یک امتیاز رو روا میبینین یا برعکس حال. خب اما وقت کشال مییابد سرور حالا سروری نمیکنه در مقابل رقیبش. مسعود مسئولیت بلند را حالا اکنون برداشت میگیرد برای جبران کردن از یک امتیاز سرور. نوبت دیگر هر دو پهلوان حالا در فاصله نزدیکترین قرار دارند، مخصوصا سرور فاصله نزدیک را به بر میآورد. اکنون یک مرتبه دیگر رقیب را پهلو امتیاز پیدا میکند. سرور حالا با قول دیگر نام خود را سروری دارد. در این رقابت وقت باید به نظر گرفته شود. هم داوری کناری هم داوری مرکزی برای سرور امتیاز دادند. هر دو سر اول باید کمر یکدیگر را دریافت کنند و بعداً به انجام دادن اسلوب حرکت کنند.
Сарвар фосилаи наздиктар. дубора онҳо ҳоло камар доштанд. ҳатто дадабоев яке аз мураббиёни таҷрибадор ба ҳайси довари канорӣ нишастааст ва тариқи даст нишон медиҳад ки бояд кор фаъол шавад. дар мусобиқаҳои ҷаҳонӣ ӯ устоди дараҷаи байналмилалӣ аст. довари дараҷаи байналмилалӣ аз риштаи камарбандӣ маҳсуб мешавад. махсусан нақши пой камар дар ин нави варзиш хеле калон аст. вақт ба анҷом мерасад. ин тариқ сарвар ҳотамбекзода паҳлавони пироҳани сурх пӯшида дар ин набард пирӯз мешавад. ҳоло назар меафканем ба ҳолатҳои такрор ки дар инҷа сарвар имтиёз ба даст оварда буд. анакнун вазни 75 кило боз дубора мирзоҷамил рамазоновро мебарорад. бахтовар шарипов бо мирзоҷамил рамазонов мубориза мебарад. рамазонов мирзоҷамил унвони қаҳрамони осиё дар намуди гуштини самборо дорад. паҳлавонест ки дар гуштини ҷудо дар ҷоми президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҷоизадори вазни 73 кило дар гуштини ҷудо аст. яке аз паҳлавонони хуб ва лаёқатманди ҷумҳурии тоҷикистон маҳсуб мешавад ки як паҳлу рақибро бахтовар шариповро мебарад. барои мирзоҷамил одинаев мирзоҷамил рамазонов мубориза бурдан. ин аллакай дуюмин партофт аст. офарин, мушкилӣ набуд. рамазонов пирӯз шуд ва ба қисмати навбати роҳ гирифт. аниқтараш рақобатҳои нима ниҳоӣ. Сарахонов Муҳаммад Раҳим яке аз паҳлавононе ки ҷоизадор ва ғолиби мусобиқоти ҷумҳуриявӣ дар намуди гуштини ҷудо, ҳамчунин барандаи медали чандин мусобиқаҳои байналмилалӣ гуштини ҷудо миёни наврасон навҷавонон маҳсуб мешавад. фурқат болтаев ду паҳлавони шаҳри душанбе. акнун ҳоло Муҳаммад Раҳим Сарахонов дар ҳол камарбанди рақибро доштааст. Фурқат Болтаев ҳатто барои доштани камарбанди рақиб қадар фаҳмиш надорад, аммо ба ҳар ҳол ҳаракат аз ҷониби Муҳаммад Раҳим Сарахонов як баданро соҳиб мешавад. дубора онҳо аз камари якдигар медоранд. Муҳаммад Раҳим Сарахонов барои рақибро канор партофтан ҳаракатҳо дорад. Фурқат Болтаев бошад, аллакай фосиларо дур гирифтааст. ҳар як ҳаракати онҳо ҷазоб ва ҷолиб ҷараён мегирад. Диловар Гулов яке аз паҳлавонони хуби гуштини камарбандӣ маҳсуб мешавад ки дар вазнҳои баландтар ҳунарнамоӣ мекард. ара ин партофт ҳаракат паҳло барои Сарахонов. Муҳаммад Раҳим
باز داور камарбанди محمد رحیم را برای فرقت میدهد و باز حرکت های جالب. این بعد سرخانوف پای را میان پای رقیب داشته، میخواهد که عملی را انجام دهد. غیر قاعده حرکت کردن برای محمد رحیم سرخانوف. حالا گیرید امر داور و این نوبت پهلو حلال. سرخانوف پیروز شد. وزنی وزن می‌یابد. دو پهلوان شهر دوشنبه در وزن 82 کیلو انیقترش یک بحرالدین اکراموف یک تگ سبز باور کرده است و شاروخ یتیموف باشد با پیراهن سرخ گوشتین گرفتن را آغاز کردند. در اینجا در حال بحرالدین اکراموف حرکت های جذاب را پیش میبرد. شاروخ یتیموف در مقابل مستحکم داشته است. داور مرکز هشتگ دارد. در که دست اشاره میکند که گوشتین آنها تیز و تند جریان گیرد. در گوشتین کمربندی نیست سرعت نقش کلان بازی میکند. بحرالدین حالا توقف را پیش گرفته از شاروخ یتیموف نیست. وزن 82 کیلو. وزن 82 کیلو. شاروخ یتیموف نیست. خوب گوشتین دارد. بحرالدین رو ببینید حالا از کنار دیگر رفته است. شاروخ نیست. خوب کار دارد. یک بحرالدین اکراموف را حالا پیش صف می حسابند به خاطری که در اینجا حرکت های جذابتر است، خوبتر است. مقاومت زودتر می شود، پر قوتر. حالا هر دو هم حرکت های جذاب را به کار بردنی هستند. بحرالدین اکراموف حرکت میکند. مستحکمتر و قویتر ببینید. بحرالدین امان و فعال می شود. بحرالدین فعالانه بر مقابل رقیب هنرنمایی می کند. شاروخ یتیموف کم فعالی است. داور گوشتین گرفت صدا کرد. علاکه دویمین تنبیه بود و همین طریق بحرالدین اکراموف سه تنبیه شد. بحرالدین یا اکراموف اکنون
عبدالرسول азадшоҳ ба тахтапушт меафтад. як бадан медиҳанд барои мунавварзода шодмон. паҳлавони суғдӣ. عبدالرسول азадшоҳ паҳлавони хатлон аст. дар гуштини камарбандӣ кам маълумот дорад, аммо шодмон мунавварзода паҳлавонест ки дар ин риштаи варзиш хуб тарбия гирифтааст. вазни 82 кило. як маротибаи дигар ин бор ду паҳлу ба ҳалол мубаддал шуд. шодмон мунавварзода хеле олӣ. дар инҷо шодмон мунавварзода услуби аҷиберо ба кор бурда ва рақибро шикаст дод. дӯстони азиз, дар ин ҷо қаландаров ҷуфтиро муаррифӣ мекунад. мақсудҷон ҷураев паҳлавони шаҳри душанбе аст. аз канори сабз ё яктаги сабз бар муқобили тошмуродов ҳоҷи акбар паҳлавони пироҳани сурхпӯшида гуштин гирифтанро оғоз мекунад. тошмуродов ҳоҷи акбар паҳлавони суғдӣ аст. паҳлавони хуб аст. حالا پهلوانان ولایت سوخت اکثرا در وزن 90-100 جمعی 100 کیلو مهارتی بلند دارند. یعنی عنوان قهرمان جهان گوشتنی کمربندی محمد میروف است. در اینجا مبینید حاجی اکبر پشت پای رقیب گذاشته است. مقصود جان خیلی عالی حرکت میکند. در اینجا یکی از داوران درجه بین المللی یونس ربیف حضور دارد که برای خوب فهماندن قاعده های این رشته ورزش برای پهلوانان هنر عجیب رو نشان میدهد. تو چگونه گوشتین گرفت در رشته کمربندی؟ من باوری دارم که چنین داوران درجه بین المللی در جمهوری تاجیکستان زیاد میشن، چون که بسیار انگشتمور هستند. یونس ربیف خوب برای پهلوانان فهماند. حالا دوباره مقصود جان جورایف کمی از قاعده های گوشتنی کمربندی بیخبر است. قلندر فرقت جان در اینجا داور مرکزی. حالا باعث سرداور خورشید شریپوف حضور دارد. خورشید شریپوف ببینید در اینجا هر دو هم عالی، اما حرکت مقصود جان جورایف او را با تخت پشت افتاد. در اینجا تاشمراد حاجی اکبر давлатзода عبدالمنان پهلوان شهر دوشنبه پیراهن سبز پربر میکند. ارکینبک عبدالنبیف پهلوان سوغدی می شود. جفتی نوبتی همین جفتن اختراش. وقتی که ما درباره خورشید شریپوف گفتیم،
бародари ӯ беҳрӯз гулмаҳмадзода яке аз паҳлавонони ҷавон аст ки соли 2018 чемпиони ҷаҳонро унвони чемпиони ҷаҳонро ба даст овард. вақте ки хуршед шарипов дар чемпионати ҷаҳон буд, бародар низ ваъда карда буд. бубинед ҳоло акнун ҳаракатҳои абдулманон давлатзода бар муқобили эркинбек абдулнабиев. давлатзода абдулманон паҳлавони шаҳри душанбе аст ва эркинбек абдулнабиев бошад паҳлавони суғд аст. ин ҳалол. давлатзода офарин. акнун рафта рафта вазн боло мешавад. ҳолати такрорро тамошо мекунем. исроилбек нарзиев. ҳоло акнун мебинем паҳлавони вилояти суғд бисёр чусту худ мубталои усули худ мегардад. ҳоло як паҳлу барои икромов. баҳриддинбек. ҳолати такрорро агар мумкин бошад аз ферӯз бахтибеков хоҳиш мекардем нишон медоданд. бубинед. ҳалол аст. ҳолати такрор нишон дод. аз ин канори дигар ҳам диданд. дар ин ҷо баҳриддин икромов баҳриддин икромов ғолибиятро ба даст овард. офарин паҳлавони шаҳри душанбе рақиби хешро шикаст дод. ҳолати такрор ҳам дидан мумкин аст. офарин офарин ҳар ду шона дар замин дадааст. 100% ҳалол аст. вақте ки ба тахтапӯш меояд сару ҳар китф мерасад ин маънои ҳалолро дорад. агар як китф расад пас паҳло аст. мунавварзода шодмон паҳлавони вилояти суғд аст ва ҳайдар саидакбаризода паҳлавонест ки таҳти роҳбарии фарух собиров дар гуштини ҷудо машқварзӣ мекунад. ҷоизадори мусобиқоти ҷумҳуриявӣ дар намуди гуштини ҷудо аст ҳайдар ва шодмон бошад дар гуштини камарбандӣ таҷрибааш зиёдтар аст. ҳоло акнун набарди ин паҳлавони вилояти суғд пироҳани сабз пӯшида бо ҳайдари саидакбаризода паҳлавони шаҳри душанбе ки пироҳани сурх дорад тамошо мекунем. ҳайдар дар риштаи камарбандӣ ҳам хуб аст, чунки аксаран дар намуди гуштини миллӣ дар гуштини ҷудо ҳамин шакли камарбандиро ба кор мебарад. яъне мактаби гуштини миллии тоҷикӣ дар якҷоягӣ бо гуштини камарбандӣ хеле талам аст, монанд аст. аксаран дар гран-при дар гран-сламҳо мо доимо мегӯем ки
ҳар паҳлавони мо ки агар такя ба гӯштини камарбандӣ биёранд ин як афзалият медиҳад барои паҳлавонон, чунки риштаи камарбандӣ яке аз шаклҳои бисёр ҳам муваффақи аксаран паҳлавонони ҷаҳон дар риштаи гӯштини ҷудо ҳатто усулҳои камарбандиро ба кор мебаранд, махсусан паҳлавонони Гурҷистон. Гурҷиҳо такя ба ҳамун камарбандӣ карда аксаран ғолиб меоянд. Бубинед, ана акнун ман гуфтам Ҳайдар чӣ гуна гӯштини хуби камарбандиро дар гӯштини ҷудо, дар гӯштини миллӣ ба кор мебарад. Офарин, як паҳло барои Ҳайдар ҳадя карданд. ҳоло шодмон акнун бар муқобили паҳлавонони вилояти суғд. Бубинед ки мактаби гӯштини камарбандӣ шаҳри Душанбе ҳам пурзур мешавад. Дигар мубориза барои ба даст овардани ҷойҳои ифтихорӣ аллакай паҳлавонони шаҳри Душанбе ҳам довталаб ҳастанд. Офарин, офарин Ҳайдар. Саид Кабирзода дар қисмати ниманиҳои ду паҳлавони шаҳри Душанбе қарор доранд. Агар аз гурӯҳи дигар паҳлавонони вилояти суғд Ҳоҷи Акбар ё инҷо барояд анамин Ҳоҷи Акбар шояд бар муқобили Ҳайдар ё Баҳриддин мубориза барад. Дар қисматҳои ниҳоиро ман дар назар дорам. ҷумъахон Ярматов паҳлавони вилояти Хатлон даври аввал озод буд ва Ҳоҷи Акбар Тошмуродов бошад. Паҳлавони вилояти суғд аст ки дар даври аввал рақиби хеш Ҷураевро шикаст дод. ду паҳлавон Ҷураев аст. яке Мақсуд ҷон Ҷураев ки аз дасти анамин Ҳоҷи Акбар Тошмуродов шикаст хӯрд ва дигар дар ин сергурӯҳ ҳамчунин Аббосалӣ Ҷураев паҳлавони суғдӣ ҳам аст ки ҳоло ӯ гӯштин нагирифтааст. Даври мин баъда даври аввал озод буд, даври дуюм гӯштин мегирад. хеле олӣ, хеле олӣ Ҳоҷи Акбар Тошмуродов. ин довталаби асосӣ дар қисмати ниҳоӣ маҳсуб мешавад. яке аз довталабони асосӣ аст. бубинед ана ин шакли дуруст ва суръати баланди риштаи камарбандӣ дар иҷрои Ҳоҷи Акбар Тошмуродов аст. давлатзода Абдуманон паҳлавони шаҳри Душанбе бар муқобили Аббосалӣ Ҷураев паҳлавони суғдӣ мубориза мебарад. Аббосалӣ Ҷураев паҳлавони вилояти суғд ки пироҳани сурх ба бар кардааст. даври аввал озод буд, ҳоло рақибро давлатзодаро ба канори дигар мебурд барои афтонданд. давлатзода бошад паҳлавони суғдиро шикаст дода буд. аниқтараш Эркинбек Абдулнабиевро шикаст дод. ҳоло акнун кори давлатзода бар муқобили Аббосалӣ Ҷураев он қадар рангин нест. як партофт ва ино довари марказ паҳло барои паҳлавони пироҳани сабзпӯшида давлатзода медиҳанд.
боз инҷо ду паҳлу ҳалол. На ман кӯдакам, гар ту ҳасти ҷавон, ба гӯшти камарбаста дорам миён. исраҳои зерин ба хотири риштаи гӯшти камарбандӣ аст ки ба гӯшти камарбаста дорам миён. маънои ҳамин такя ба таърихи бои гуштини камарбандиро дорад. дубора паҳлавонон миёни ҳам рақобатро бурда истоданд. ҳаракатҳои ҷозоб ва ҷолиб. ду паҳлу ҳалол. аббосалӣ ҷураев. ду паҳлавони шаҳри душанбе дар зергурӯҳи аввал ва ду паҳлавони вилояти суб дар зергурӯҳи ду ба қисматҳои нима ниҳоӣ мераванд. ба қисмати ниҳоӣ яке аз онҳо мераванд. акнун мо ҷаҳонгир Мачидовро дидем. паҳлавони шинохтаи ҷумҳурии Тоҷикистон ғолиб ва ҷоизадори мусобиқоти байналмилали гуштини ҷудо ҷаҳонгир Мачидов ҳузур дорад. рақиб намебарояд. тоҷзода Муҳаммадғуфрон. акнун мебинем ки ин паҳлавони номдори кишвар дар риштаи камарбандӣ аниқтараш тоҷзода Муҳаммадғуфрон унвони қаҳрамони ҷаҳонро ки дорад бар муқобили рақиби қадбаландаш шикуна корро анҷом медиҳад. пироҳани сабз кардааст, бабар кардааст тоҷзода Муҳаммадғуфрон паҳлавони суғдӣ ва Анвар Ёрматов паҳлавони шаҳри Душанбе бо пироҳани сурх гӯштин мегирад. ҳоло довар ҳардуро камар ба камар бо ҳам пайваст мекунад ва гиред. дар инҷо бубинед Ёрматов, тоҷзода як паҳлу ин ҳалол аст. бар муқобили қаҳрамони ҷаҳон мубориза бурдан кори осон нест. ана дар муқобили ҷаҳонгир Мачидов хеле ҳолати такрорро мебинем ва баъдан ба набардҳои минбаъда боз хоҳем баргашт. моро ҳамроҳ бошед.